зарбулмасалҳои халқӣ шаҳодат медиҳад, ки чашм оинаи қалб аст. ин аз ҷиҳати илмӣ низ исбот карда шудааст. ба гавҳаре ки чашми ҳамсӯҳбат бо диққат назар карда, ҳатто мақсади онро бесухан фаҳмидан мумкин аст. ҳатто шахс дурӯғ мегӯяд ё не, гавҳаре ки чашми он ошкор карда метавонад. айнан бо ин сир бизнесменҳои пешрафта фикри харидоронро хонда, моли худро бо муваффақият мефурӯхтанд. аристотел ҳангоми бастани шартномаҳо ҳама вақт айнакҳои сиёҳ дошт, чунки намехост, ки аз чашмаш сири онро фаҳманд. хурдшавӣ ва калоншавии гавҳараки чашмро инсон идора карда наметавонад. аз ҳамин сабаб аз ивазшавии андозаи гавҳарак мо хеле бисёр чизҳоро фаҳмида метавонем. якум, агар инсон ба чизе шавқ пайдо кунад, гавҳараки чашми он калон мешавад. соҳибкорон аз ивазшавии гавҳараки чашми харидор мол ба ӯ писанд омад ё не фаҳмида метавонанд. агар андозаи гавҳараки чашм хурд бошад, маълум аст, ки инсон шавқ пайдо накард. дуюм, агар касе ба шумо дӯст медорам гӯяду гавҳараки он хурд бошад, ба самимияти он шубҳа карданатон дуруст аст. вақте инсон ба дӯстдоштааш нигоҳ мекунад, гавҳарак калон мешавад. аммо инро низ бояд дар хотир дошт, ки ба тағйирёбии андозаи гавҳарак рӯшноӣ низ таъсироти худро мерасонад. дар рӯшноӣ гавҳарак зуд хурд шуда, дар торикӣ калон мешавад. аз ҳамин сабаб ҳангоми баҳо додан ба андозаи гавҳараки чашм, рӯшноии атрофро ба назар гиред. сеюм, ҳангоми назари пур аз муҳаббат андозаи гавҳараки чашм калон бошад, дар ҳисси нафрат андозаи он хеле хурд мешавад. чорум, зинда ва ё мурда будани бемори беҳушро аз гавҳараки чашми он фаҳмидан мумкин аст. ба чашми бемор бо фонарик нигоҳ кунед. агар гавҳараки чашми он дар рӯшноӣ зуд хурд шавад, ин маънои зинда будани майнаи беморро ифода мекунад. барои он шахсоне ки видеоро то охир тамошо карданд, ду сирри аҷоибро нақл мекунам. якум сир, чӣ тавр дар назари дигар одамон ҳамчун инсони ҷиддӣ намудор шуда мумкин аст. ин хеле осон. агар хоҳед, ки одамон суханҳои шуморо ҷиддӣ қабул кунанд, ҳангоми суҳбат байни ду чашм ва пешона нигоҳ кунед. дар ин ҳолат майнаи онҳо суханҳои шуморо зуд ҷиддӣ қабул мекунанд. дуюм сир, нигоҳи дӯстона. агар бо одамон тез забон ёфтанӣ бошед, байни ду чашм ва даҳони чеҳраи ҳамсӯҳбат нигоҳ кунед. ин нигоҳ шуморо дар назари ҳамсӯҳбат инсони ситорагарм ва самимӣ намудор месозад.